дар толори кохи фарҳанги маркази шаҳр конференсияи 33-юми ҳисоботии интихоботии Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара баргузор гардид. Дар кори конференс муовини аввали раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ, раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода, раиси Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Зуфар Исмоилизода, вакилон, фаъолони ҳизб ва ҷавонон иштирок намуданд. Нахуст меҳмонон ва вакилони конференс аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ки дар даромадгоҳи кохи фарҳанг ороста шуда буд дидан намуданд. дар конференсия масъалаҳои ҳисоботии Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва комиссияи тафтишоти он дар шаҳри Исфара аз моҳи ноябри соли 2019 то июли 2022 интихоботи Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ва комиссияи тафтишотии Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара интихоботи вакилон ба конференсияи 15-уми ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. раиси Кумитаи иҷроии шаҳрии ҳизб Суруриддин Зиёваддинзода оид ба фаъолияти Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара дар давраи аз моҳи ноябри соли 2019 то июли 2022 ҳисоботи муфассал пешниҳод намуд. тавре зикр гардид, дар давраи ҳисоботи корҳои дохилии ҳизбӣ такмил ёфта аз моҳи ноябри соли 2019 то моҳи июли соли 2022 4 маротиба конференсияи ғайринавбатии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара, 19 маҷлиси Кумитаи иҷроии шаҳрӣ, 16 маҷлиси раёсати Кумитаи иҷроии шаҳрӣ, 4 маротиба маҷлиси фаъолони ҳизб баргузор гардида, дар онҳо 63 масъалаҳои ҳаётан муҳим ва мубрамирӯз мавриди омӯзиш, таҳлил ва хулосабарорӣ қарор гирифт. дар ин давра 35 адад ташкилотҳои нави ҳизбӣ таъсис ёфта, шумораи ташкилотҳои ибтидоӣ 208 ададро ташкил медиҳад, ки ин нисбат ба соли 2020 32 адад зиёд мебошад. таи ин муддат қабули босифати аъзои ҳизб ба роҳ монда шуда 2111 нафар шахсони соҳибмаърифат ба сафи ҳизб қабул гардиданд. алҳол шумораи аъзои ҳизб ба 15836 нафар расида, аз ин шумора 57.2% занон ва 34.5% ҷавонон ташкил медиҳанд. дар ин давра фаъолияти ташкилотҳои ибтидоӣ дар байни ҳамаи қишрҳои ҷомеа густариш ёфт. дар маҷлисҳои раёсат, Кумитаи иҷроии шаҳрии ҳизб, ташкилотҳои ибтидоӣ ва конференсияҳо масъалаҳои ҳаётан муҳим ва мубрамирӯз мавриди омӯзиш, таҳлил ва баҳрабардорӣ қарор гирифта, раисони кумитаҳои иҷроии ибтидоӣ, ташкилотҳои ибтидоӣ, кормандони дастгоҳи Кумитаи иҷроии шаҳрӣ бо сатҳи баланди донишҳои ҳуқуқиву сиёсӣ, малакаи ташкилотчигӣ фаро гирифта шуданд. дар меҳвари мулоқоту вохӯриҳо бо сокинони шаҳру диҳот, ки аз ҷониби гурӯҳҳои тарғиботӣ доир карда шуданд, баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, ватандӯстӣ, дар роҳии инсонпарварӣ аз баркунии донишҳои муосир ба камол расонидани насли наврас қарор гирифтанд. дар муҳокимаи маъруза вакилон Таибиддин Мухаммедов, Меҳринисо Раҳматова, Зайнура Ҳасанова ва Ғайрат Нозирҷонов баромад намуданд. минбаъд аъзои комиссияи тафтишотӣ, вакил аз ташкилоти ибтидоии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди маснуоти оҳану бетонӣ Абдухолиқ Убайдуллоев ҳисоботи комиссияи тафтишотии Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфараро оид ба фаъолияти молиявии Кумитаи иҷроии шаҳрӣ дар давраи ҳисоботӣ пешниҳод намуд. дар ҷараёни конференс вакилон масъалаҳои дигари рӯзномаро низ муҳокима намуда, аз рӯи он қарорҳои дахлдор қабул намуданд. ҳамчунин 50 нафар фаъолони ҳизб ба конференсияи 15-уми ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд вакил интихоб карда шуданд. муовини аввали раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Абдуҷаббор Азизӣ ва раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода бо баробари изҳори қаноатмандӣ аз фаъолияти ҳизбиёни шаҳри Исфара ҳамзамон вазифаҳои ташкилотҳои ҳизбиро ба амалӣ намудани дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизб муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва татбиқи пурраи меъёрҳои оидномавӣ ва ҳадафҳои барномавии ҳизб ҳидоят карданд. ҳамчунин маҷлиси нахустини ҳайати нави Кумитаи иҷроия баргузор гардида, Гулавзо Ҷораева раиси нави Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара интихоб шуд. конференсия бо қадршиносии гурӯҳи фаъолон ва собиқадорони ҳизб анҷом ёфт.